яъне ки ягон ширкате нестае ки агар коргар ғайриқонунӣ кор кунад, агар ягон ахборот кишид, салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Оиди кор дар Корея ҳамаи чизош аниқ шид. мо ба маълумоти шумо информатсияи нава мерасонем ки аз ҷониби Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ пешкаши шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон гардид. Нафарҳое ки дар Москва ё Московский област қарор доранд, хоҳем ки соҳиби студентский билет шавен, рақаме ки рӯи экран меброяд, дар WhatsApp қатишон суҳбат кунен, нашо документатсия корои шуморо дар доираи қонун ҳал мекунад. мавзӯи асосии имрӯзаи мо: муҳоҷирони тоҷикро бо кадом шартҳо ба Кореяи Ҷанубӣ равона месозанд? Ба иттилооти Вазорати меҳнати ҷумҳурии Тоҷикистон, фиристодани коргарон аз аввали соли 2025 оғоз мегардад. танҳо агенти бо кортаъминкунӣ дар хориҷа ҳақ дорад коргаронро ба Корея фиристад. ин ниҳоди зертобаи Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. дигар ягон ширкат ҳаққи фиристодани коргаронро надорад. рӯйхати муҳоҷиронро мақомоти Тоҷикистон пешниҳод менамояд, яъне ки ягон ширкате нестае ки барои кор ба Кореяи Ҷанубӣ бубара шаҳрвандора. танҳо барои муроҷиат кардан шумо метавонед ки ба Вазорати меҳнат, муҳоҷират рафта муроҷиат бикунед ва худтона номнавис кунед барои кор кардан дар Корея. коргарон пеш аз сафар ва баъди расидан ба Корея аз ташхиси тиббӣ мегузаранд. онҳое ки бемории ҷиддӣ доранд ба Тоҷикистон баргардонида мешаванд. хароҷоти сафарро худи коргар пардохт мекунад. ҳаҷми ин маблағ баъдан эълон мешавад. танҳо шахсони аз 18 то 39 соларо ба кор ба Кореяи Ҷанубӣ равона месозанд. инҳоро ба Корея намефиристанд, яъне киҳоро? онҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиноятҳои вазнин карданд, пештар аз Корея депортатсия шудагӣ буданд ва баромаданашон аз ҷумҳурии Тоҷикистон маҳдуд мебошад. ин гуна нафарҳо ҳақ ва ҳуқуқ надоранд ки ба Корея барои кор ва фаъолият сафар бикунанд. коргарон ҳақ доранд 3 сол дар Корея кор кунанд. муҳоҷирон баъди хатми шартномаи корӣ бояд Кореяро тарк кунанд. онҳое ки ба кори худ содиқ буданд, пас аз 1 моҳ метавонанд баргарданд. шартҳои аввала пурсида намешавад. яъне ки роҳҳое ки барои кор ба Корея чӣ гуна сафар кунӣ, чӣ иҷозат ҳаст, чӣ иҷозат нест, ҳамаи чиз офиtsiалӣ нашр шуд ва мо хостем ки ин чизҳоро ба маълумоти шумо бирасонем, то шуморам аз ҳар як нозукиҳош барои сафар кардан ба Корея огоҳ бошед. мисол ҳамин чизҳо агар дар шумо дида шавад, беҳуда талош накунед барои Корея рафтан. агар ки чизҳое ки запрет нестае дидан намешавад ба шумо метавонед рафта номнавис бикунед ба Вазорати меҳнат ва баъдан аз соли 2025 аллакай барои кор равона сохтан шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистона ба Корея оғоз мекунанд. ин як фурсати беҳтарин мебошад ки мақсад кор кардан дар он ҷойҳо бо музди маоши хуб, бо ҷои хуб, бо хӯрок, бо ҳама чиз таъмин карда мешавад. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. ягон нафари шумо бихоҳед ки границаи Қазоқистон бирен бо нархи арзон ва дастрас. номерошон рӯи экран меброяд. зангшон бизанед, айдари хонатон мегиранд, ба граница мебаранд. Акрамов нависонда: ассалому алайкум бародар Сорбон. худованд шуморо нигаҳбон шавад ки ҳамавақт шумо моро аз қарорҳои нав огоҳ мекунед. раҳмат ба шумо. зинда ва сарбаланд бошед. нафарое ки моро дуруст мефаҳмед, нафарое ки тамошо мекунед, мо ҳамеша кӯшиш мекунем ки аввалин шида ва якумин шида ҳама чизои фоидаовара ба манфиати шумо будара пешкаши шумо бигардонем. меҳроҷ нависонда: салом акаи Сорбон. призови тирамоҳӣ ба анҷом расид ё ин ки не? нақша чандфои шидагие? вақтҳои охир тақрибан 1 ҳафта шидагие ки аз ҷониби Вазорати мудофиа ҳоло информатсияи аниқ нест. охирон боре ки информатсия буромадагӣ буд, дар уҷа як сухангӯи Вазорати мудофиа қайд карда гуфта буд ки мумкин пеш аз муҳлат нақша пурра ба анҷом расад. мухтар нависонда: акаҷон документем дар Аделай. гирифтани регистратсия фалшивӣ буромад. 2 моҳ шид беҳуҷатем. возвращения бигирем бирем мешавад? аэропорта намегардонам. не намегардонам. мақсад возвращения народину гирифтан дар ҳолате мегирем ки шумо ягон ҳуҷҷат надоред. дигар танҳо ба воситаи ҳамин ҳуҷҷат баъз метавонед ки мисол ба ватан барбигардед. ҷураев нависонда: ассалому алайкум акаҷон. дар бораи амнистияи Тоҷикистон
ягон навигари ҳаст. мо аз пеши худмон ҳеҷ чиз гуфта наметонем, чизе ки дар бораш информатсия нест. Агар ягон ахборот ки шид, мо ҳатман видео карда дар бораш гап мезанем бародар. Асомиддин нависондай: салом акаи Сорбон, ҳозир сертификат агиҷо гирифта мешавад дар Россия? ҷоҳоша медонӣ худод? Сертификат ҳозир хеле ки медонем президенти Русия қонунеро имзо кард ки ҷойҳои ғайридавлатӣ аз байн бурда шуданд. Мисол посредникҳо дигар кору фаъолият карда наметавонанд ки сертификат харида бутонанд. Баъзе нафарҳо дар донишгоҳҳо рафта шумо мисол имтиҳон меспорем барои донистани забони русӣ, баъд ҳамун сертификата дастрас мекунем. Беҳрӯз нависондай: салом акаи Сорбон, ҳуҷҷати якаписарӣ айкиҷо дастрас кардан мумкин аст? нафарҳое ки дар ҳақиқатан як фарзанд мебошед аз военкомати ноҳиятон, яъне ки шумо ҳуҷҷатҳои заруриро ҷамъоварӣ мекунед, паспорти падару модар, справка аз ҷои зист, паспорти худтон, баъдан мерем ба военкомат пешниҳод мекунед. як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон, ҳами авфи муҳоҷирон мешида боша ба гуфти худод ё ки не? Аки и гап и савол ба гуфти ман надора бародари азиз, и ҳар чизе ки Федератсияи Русия худаш муқаррар кунад баъд аниқ мешавад. Лекин дар назар аст, пешниҳод шуда буд ки бояд дар соли 2025 бишавад авфи муҳоҷирон. Киҳо авф мешаванд, дар кадом моҳ авф мешавад, ин чизош ҳозир гуфта шидагӣ нест бародар. хоб, тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.